пайроҳа роҳест ки бо қадамҳои хурд оғоз мешавад, аммо метавонад инсонро ба қуллаҳои бузург расонад. Пайроҳа қисса аст, қиссаи инсонҳое ки пеш аз ҳама бо худ мубориза мебаранд. ин бор пайроҳа моро ба дунёи як кӯдаки орзупарвар мебарад, кӯдаке ки ҳанӯз ҳамсолонаш бозичаҳоро интихоб мекарданд. ӯ роҳи сахт вале пурифтихор варзишро интихоб намуд. қаҳрамони мо кӯдаки ҷасуру далер Мусаб Ҷобиров мебошад. ман аз 4 солагим машқqa сар кардам. дар зери дасти Далер Тураев ман тамрин мекунам. дар ҳар як муваффақият аввал оила меистад, зеро муҳаббати оила, дастгирии падару модар ҳамеша барои шахс нерӯи иловагӣ мебахшад. волидайни Мусаб ҳанӯз дар 4 солагӣ ӯ дарк карданд ки ин кӯдак нерӯе дорад ки набояд беҳуда сарф шавад. 4 солагӣ сине ки кӯдакон ҳанӯз ҳарфҳои худро нопурра мегӯянд, аммо Мусаб аллакай ба толори варзишӣ қадам гузошт. дар байни гулдухтараконам Мусабҷон дар оила яка писар ба ҳисоб меравад ва ҳангоме ки ба синни 4 солагӣ қадам гузошт, ман тасмим гирифтам ки ӯро ба варзиш диҳам. ростӣ ин тасмим барои ман хеле душвор буд, чунки дар синни 4 солагӣ кӯдакон ҳанӯз дар хоби нозанд ва барои ман ҳадаф танҳо бурдан ба толори варзишӣ набуд. ҳадаф он буд ки ба дасти устоди бо эътимод ва касбӣ ман бояд писарамро барам. интихоб байни устодони варзиш хеле зиёд буд ва қарори мо дар устод Далер Тураев монд, ки он низ қаҳрамони 3 каратаи ҷаҳон аст, оид ба намудии варзиши теквандо, устоди варзидаи ҷумҳурии Тоҷикистон аст ва мо ба назди Далер Тураев раҳсипор шудем. оғози роҳ барои касб осон ба назар мерасад, аммо маълум нест ки дар идома бо чӣ мушкилиҳо шахс рӯбарӯ мешавад. ин роҳ осон набуд. дарҳои зиёд баста шуданд. мураббиён мегуфтанд хеле хурд аст, барвақт аст, аммо падару модар таслим нашуданд. онҳо ба Мусаби хурдсол хеле боварӣ доштанд. тасмими ниҳоӣ овардани Мусаб ба назди мураббии шинохта Далер Тураев буд. дар аввал худи мураббӣ ҳам дудила монд. кӯдаки хеле хурд, вале ба ӯ фурсат дод то худро нишон диҳад. барои ман ҳамчун модар хеле душвор буд, чунки ҳанӯз бозичаҳои кӯдаконаи Мусаб бозӣ накарда монд ва ҳангоме ки ба назди Далер Тураев рафтем, он кас ростӣ аз аввал рад карданд. гуфтанд ман то ҳанӯз шогирди 4 сола надорам, вале як бор монед бачатона, ман мебинам ки чӣ гуна аст дар вақти тамрин худро чӣ гуна нишон медиҳад. вақте ки Мусабҷон бори аввал вориди толори варзишӣ шуд, устод Далер Тураев ҷиддӣ ба ӯ нигоҳ кард, назар кард, яъне ҳамчун мутахассис ӯ фаҳмид ки ҳамин кӯдак метавонад ба варзиш равад ё не, ва қарор шуд ки Мусаб меистад дар намуди варзиши теквандо. дар ёдам ҳаст ки очаи Мусаб якум рӯз овард. аммо ду фон гуфтам апаҷома бахшиш, ман 4 солара дарс наметиҳам, чунки аз синни 2004 сол ма тими якачини Тоҷикистон ба теквандо машқ медодам ва ёра калонсолова. барои ҳамин сабаб ман гуфтам ки 4 солара мо наметавонам гирифта, лекин очаи Мусаб амрӯз гузаи мо шуморо кофта омадем, ҳамин дасти шумода фақат қай биёем, гуфтам як рӯз ман бинам кани чӣ кор метавона када. ҳамун рӯз ёдам ба ҳаст, вақте ки ман Мусабҷона ҳамун тренировка як рӯз кардам, ҳамин хел кӯдаке ки бо диққат мая гӯш кард. ягон ранги дигар кӯдакҳои хеле машғул ба ягон бозӣ накард. баъд ман дидам, ман гуфтам модараш гуфтам биёин монем, ман вай дарс меам, мана маъқул шуд
якум рӯз ки ман дидам. дуюм дарс вай қати бачи ман Имран қати сар кард машқ карда. Имран то ҳамин то аз синни 2 сола сар кард, хона да ман вай дарс медодам, лапа меқадидам. Я чи дунчия метонис Имран бачаи ман. ҳамун рӯз Мусаб вақте ки Имрана дид ки оли надониста номуш чиест, вай бачаи ман дид, вай махкул шуд зарош. ҳамун соли 2021 ёки соли 2022 ман ҳар душуна сар кардам дарсӣ. аз аввал Мусаб ба мисли ҳамсолони худ рафтор намекард, чунки он Мусаб қавӣ ирода буд, камгап буд ва зиёд ба варзиш футбол, намуди бокс, ҳамин чизоро зиёд аз хурдӣ тамошо мекард. ҳангоме ки ман Мусаба ба толори варзишӣ бурдам, баъд аз он ман духтаракони ман хостанд ба варзиш низ машғул бошанд ва Мусаб низ боис шуд ки духтаронам низ ба варзиш рӯ биёранд. чанд рӯзи аввал кофӣ буд то Далер Тюраев як ҳақиқатро дарк кунад. омадани Мусаб ба варзиш тасодуфӣ набуд. ӯ ҳанӯз кӯдак буд, аммо дар болои татами мисли як варзишгари таҷрибадор меистод. ҳар ҳаракат бо фаҳм, ҳар машқ бо ҷиддият ва ин ҷо роҳи Мусаби хурдсол оғоз ёфт. дар фаъолияти варзиши Мусаб нақши Далер Тюраев хеле муҳим аст, чунки ӯ тавонист дар дили як кӯдаки 4 сола бедор намудан меҳр ба ватан, меҳр ба парчами худ, қавӣ ирода будан, мактаби мардонагиро гузаштан ва дар варзиш яъне ки рақобат солим аст, яъне бурд ва бохтро бояд бо шараф қабул кард. ҳангоме ки варзишгар барои татами мебарояд, он гоҳ он вақт ҳис мекунад ки ӯ на танҳо варзишгар аст, балки ӯ пеш аз ҳама бояд эҳтиром ба худ дошта бошад, эҳтиром ба рақиби худ, ба парчами худ ва нуқтаи асосӣ ки ӯ муаррифгари давлату миллати худ аст. ва маҳз Далер Тюраев тавонист ин чизро дар дили кӯчаки кӯдаки 4 сола бедор созад ва аввалин рақобати Мусабҷон ин дар чемпионати шаҳрӣ дар шаҳри Душанбе буд ва ҳангоме ки Мусаб ба рӯи татами ворид мешуд, ҳамчун модар ман натавонистам он лаҳзаро тамошо кунам. ман зиёд садом ва ман хостам ба телефони мобилаи худ сабт кунам, вале ҳангоме ки ман сабти худам тамошо кардам, зиёд садои ман баланд буд. ҳатто фикр кардам ки дар ҳамон зал фақат ман садо баланд мекардам ки бачаи ман бояд ҷои якума гирад. вале аввалин пирӯзии Мусабҷон ин дар синни 4 солагӣ буд, яъне ки 2 рақиб дошт ва ғолиб шуд ва ғолибиятро ба даст овард. баъд аз муддате ки қадамҳои аввалини Мусаб дар толори варзиш устувор мешуданд, роҳи ӯ ба самти санҷиши бузургтар, мусобиқаҳо боз гардид. ҳар як варзишгар як рӯзи фаромӯшнашаванда дорад, рӯзе ки нахустин бор ба майдон мебарояд, рӯзе ки на танҳо худи ӯ, балки падару модар ва мураббӣ ҳам бо дилу ҷон дар канораш меистанд, зеро ки он лаҳза ҳама заҳмату машаққат намоён мегардад. аввалин мусобиқаи Мусаб низ ҳамин гуна буд. барои кӯдаки хурдсол ба майдон баромадан хело душвор буд. дар ҳар қадам набзи дил баланд мезад, дар ҳар нигоҳ орзуи пирӯзӣ метапид. аммо Мусаб худро гум накард. бо иродаи кӯдакона вале бо ҷасорати бузург ба рақобат ворид шуд. ҳар ҳаракаташ нишон медод ки пушти ин қадамҳо соатҳои зиёди тамрин, меҳнати хомӯш ва боварии мураббӣ нуҳуфта аст. ҳунарнамои арзанда нишон дод ва тавонист дар аввалин иштирокаш сазовори медали тилло шавад. ёдам аст вақте якум мусобиқа баромад, и барои кӯдакҳо ин натиҷа он чизе ки нишон дод. Якум мусобиқада беҳтарин зарбо ба почаи даст, беҳтарин техника нишон дод. ман гуфтам тамом, ман фаҳмидам ин худо ошкори бача талантае. чандта мусобиқа бурдагӣ будам Мусаба. пеш ман меомадан ай дига команда мегуфтанд ки ялер и бача чӣ авқот метӣ ки хеле фикр карда кор мекунад. мегуфтам и ман бо диққат гӯш мекунад, чизе ки ман мегӯям ҳамаша истифода мебарад.
он рӯз танҳо як пирӯзӣ набуд, он рӯз оғози роҳ буд. аз ҳамон лаҳза мусобиқаҳо пай ҳам идома ёфтанд ва Мусъаб низ пай дар пай ғолиб меомад. майдонҳо дигар мешуданд, рақибон иваз мегардиданд, аммо як чиз тағйир намеёфт: ирода, заҳмат ва боварии Мусъаб. то имрӯз Мусъаб Ҷобиров дар зиёда аз 10 мусобиқаи сатҳи ҷумҳуриявӣ ва байналмилалӣ ширкат варзидааст. ҳар як сабқа таҷрибаи нав, ҳар як пирӯзӣ қадами дигар дар пайроҳаи орзуҳост. пайроҳае ки аз кӯдакӣ оғоз шуда ба сӯи ояндаи бузург меравад. паси ҳама ин комёбиҳо, паси ҳама ин медалҳо, паси ҳама ин ифтихорномаҳо тарафи дигар низ аст. чунки будан лаҳзаҳое ки бовар кунед дар чемпионати осиё, яъне дар шаҳри Шимкенти Қазоқистон, ҳангоме ки мо баромад доштем, вазни Мусъаб 800 грамм зиёд буд. ва вақте ки варзишгарони бузург партофтани вазни худро мекарданд, яъне ки онҳо ҳеҷ чизе намехӯрданд, Мусъаб низ тасмим гирифт ки чизе нахӯрад ба хотири ҳамон 800 грамм. ва барои ман ҳамчун модар ин аз ҳама бадтарин рӯз буд, чунки ман вақте ки медидам кӯдакон ширинӣ мехӯранд ё об мехӯранд, ягон нӯшокӣ мехӯранд, вале бачаи ман ҳеҷ чиз ба даҳон намегирад. яъне як рӯз зиёд Мусъаб ҳеҷ чиз нахӯрд, рӯзи дигар вазнкашӣ буд. ман мерафтам пеши Мусъаб: Мусъаб-ҷон, хай камтар хӯр, ҳеҷ чӣ намешад. не очаҷон, мумкин нест. ҳамон лаҳза ман дарк кардам ки яъне интихоби ман дуруст буд, чунки пеш аз ҳама варзишгар қавии ирода бояд бошад. яъне ки ҳамин чиз дар дили кӯчаки Мусъаб бедор шуд, яъне масъулият ки ӯ баромад дорад. буданд шабҳое ки хоб намерафтанд, дар ҳоле ки кӯдакон бозӣ мекарданд, мо ба толори варзиш мерафтем, тамрин мекардем, касал мешуд, гоҳо почаҳош дар мекард, вале ҳама ин ҳангоме ки сазовори ҷои аввал мешавӣ, ҳама ин чизҳо фаромӯш мешавад. бале ин як хурсандӣ аст ки ина ба сухан фикр мекунам гуфта намешавад. бале ман фикр мекунам ки дастгирии падар модар дар варзиш ин хеле хуб аст ва барои варзишгар хеле муҳим аст. аз сабаби он ки вақте ки варзишгар мебинад ки падар модараш дар вақте ки варзишгар якум ҷой мегирад, ҷои намоёнро ишғол мекунад ва рақобатҳои хеле зеборо нишон медиҳад, падар модар хеле хурсанд мешаванд ва хусусан модари Мусъаб дар мусобиқаҳое ки мо сафар мекунем хеле Мусъабро дастгирӣ мекунад. на танҳо Мусъабро, ҳамаи варзишгаронро модари Мусъаб хеле дастгирӣ мекунад. мусобиқаҳо дигар танҳо як санҷиш нею, балки ҳамчун як қисмати зиндагии Мусъаб табдил ёфтанд. яке паси дигар пай дар пай ва пурмасъулияттар мешуд. ҷоми ҷаҳон соли 2024 пойтахти Ӯзбекистон, шаҳри Тошканд. барои ҳар варзишгар ҷоми ҷаҳон орзу аст. барои Мусъаб орзуе ки дар кӯдакӣ ба воқеият табдил ёфт. дар ин майдони бузург Мусъаб Ҷобиров бо ду рақиби қавӣ рӯбарӯ шуд, яке аз Ӯзбекистон ва дигаре аз Қазоқистон. рақобатҳо осон набуданд, аммо иродаи ӯ қавитар аз ҳама чиз баромад. рақобати ниҳоӣ имтиҳони сарнавишт буд. соат бар зидди ӯ мерафт. вақт тамом мешуд. ҳамагӣ 4 сония то анҷоми рақобат монда буд ва Мусъаб рӯ ба бохт қарор дошт. он лаҳзае буд ки бисёриҳо чашм пӯшиданд, бисёриҳо умедро аз даст доданд, аммо Мусъаб на. дар ҳамон 4 сонияи охир, сонияҳое ки гоҳе як умр арзиш доранд, ӯ бо як зарбаи нишонрас, бо як ҳаракати пурҷасорат тақдири рақобатро дигар кард. рақиб сарафканда шуд ва ғалаба насиби варзишгари кӯчаки тоҷӣ гардид. он лаҳза касе бовар намекард. ҳатто мураббияш Далер Тюраев ин рӯйдодро боварнокарданӣ мешуморад. лаҳзае ки гӯё қонунҳои мантиқро шикаст ва баъд парчами Тоҷикистон баланд шуд. суруди миллии ҷумҳурии Тоҷикистон ба хотири ин дастоварди Мусъаб садо дод. лаҳзае ки на танҳо як медали тилло, балки ифтихори миллат гардид. лаҳзае ки исбот кард
орзу агар бо меҳнат ҳамсафар бошад, ҳатман ба қула мерасад. соли 2025 дар давлати ӯзбекистон ман ҷои аввалро гирифтам дар ҷоми ҷаҳон. Дар онҷо 56 давлат иштирок доштам. Ман дар вазни 24 кило ҷои аввалро гирифтам. Дар финал ман дуюм раунда рақибам шикаст додам. сонияда вақти 4 сония мондагӣ шуда ман дод задам. Мусаб 4 сония монда бо диққат гӯш кард, авен зад, табло мурд. Ман хел кардам реге таки табло кама как маълум шуд ки кунҷи сурх гирён шуд ки Мусаб бой надод. 1 секунд монданда чемпион шуд, ғолиб шуд. мусабҷон зина ба зина, мусобиқа ба мусобиқа пеш мерафт ва мусобиқаҳо зиёд буданд, чӣ дохили кишвар, чӣ берун аз кишвар. яке муҳимтарин мусобиқа дар ҳаёти кӯдаки наврас ин мусобиқаи ҷоми ҷаҳон буд ки дар он аз 56 давлати дунё варзишгарон баромад мекарданд, доварон низ. рақибони мусабҷон аз ҷумҳурии Қазоқистон ва Ӯзбекистон буданд. дар даври аввал ба рақиби худ пирӯз баромад ва даври дуюм ба финал роҳ ёфт. хеле ҳассос буд, чун он лаҳза ҳама таваҷҷӯҳ ба як кӯдакаке ки ҳатто қадаш хурд аст вале дар сатҳи ҷаҳонӣ баромад карда истодааст, баромад дошт. дар даври аввал ҳисоб мусовӣ буд. дар даври дуюм танҳо дар лаҳзаи охирон мусабҷон тавонист дар лаҳзаи 4 сония мондан, бале Мусаб тавонист ба рақиби худ пирӯз барояд. ва он лаҳза барои ман ҳамчун модар, ҳатто ман сухан гуфта ҳатто натонистам, танҳо мегиристаму тамом. ҳангоме ки Мусабҷон ба педестал мебаромад, яъне дар он ҷо парчамони давлатони дигар ва ҷои аввал сазовори варзишгар аз Тоҷикистон буд ва Мусаб бо ифтихор дар он ҷо меистод. ва он вақт ман дарк кардам ки ончунон меҳри ватан дар дили варзишгарони наврас зиёд аст ки аввалин суоле ки баъд аз пирӯзӣ Мусаб ба ман гуфт: очаҷон, парчам куҷост? яъне ӯ бо ифтихор парчами худро гирифту давон ба сӯи педестал рафт ва садои гимни Тоҷикистон, ҷумҳурии Тоҷикистон баланд шуд ва ин лаҳза фикр мекунам ҳеҷ вақт аз хотираи ман намеравад. баъд аз ин пирӯзии таърихӣ оташи шавқи Мусаб ба варзиш боз ҳам бештар аланга зад. ғалаба барои ӯ нуқтаи анҷом набуд, он оғози орзуи нав гардид. имрӯз Мусаб Ҷобиров аллакай медонад ки роҳи интихоб кардааш осон нест. ӯ медонад ки қуллаҳо бо сабр фатҳ мешаванд, аммо маҳз ҳамин роҳи душвор дили ӯро ба худ кашидааст. ӯ дар пеши худ мақсад гузоштааст ки ба мисли мураббиаш Далер Тюраев қаҳрамони ҷаҳон шавад. имрӯз ин орзу дар дили як кӯдак ҷой дорад, зеро ҳар қаҳрамони бузург замони як кӯдак буд. кӯдаке ки ба орзуи худ бовар кард ва пайроҳае ки Мусаб интихоб намудааст ӯро ба сӯи ҳамон орзу мебарад. ман мехоҳам ба мисли устодам чемпиони ҷаҳон шавам, парчами давлатмонро баланд бардорам. баъди ин қадар дастовардҳо Мусаб боз ҳам талошҳоро бештар карда истодааст. рӯзи ӯ бо машқи пагоҳи рӯзӣ оғоз мешавад. субҳе ки ҳамсолонаш ҳанӯз дар хоби нозанд ва аллакай бо орзуҳояш машқ мекунад. берун аз толор низ ӯ ором намешавад. дар хона танҳо такрор ба такрор зарба мезанаду дар ҳар як ҳаракаташ ояндаи худро месозад. ин меҳнат буд ки ӯро рӯз ба рӯз қавӣ мекунад.
بعد از مشق‌های پگاهی روزی مصعب آمادگی می‌گیرد و به مکتب می‌رود. او در مکتب بین المللی قلم تحصیل می‌کند. عین حال او در صنف دوم می‌خواند و در این محیط علم و معرفت او را نه تنها همچون ورزشکار بلکه همچون یک بچه با آداب و با علم می‌شناسند. معلمان ابراز می‌دارند که مصعب داننده خوبی زبان‌های روسی و انگلیسی است و با دستاوردهایش افتخار مکتب میباشد. مصعب جابیروف با اخلاق نمونوی و دانش خوبش در بین خوانندگان صنف دوم جای افتخاری و باعث افتخار ما است. واقعا هم مصعب جابیروف با آن همان دانش و ذکاوتش، با آن همان اخلاق نمونویش بارها اثبات کرده است که در بین خوانندگان صنف یک پارسال و امسال خوانندگان صنف دو یکی از بهترین خوانندگان می باشد. چون که میگویند عقل سالم در جسم سالم است و گمان من بر آن است که مشق‌های همیشگی او باعث گردیده است که عقل او نیز خوب کار کند. داننده خوبی زبان انگلیسی، این چنین با زبان انگلیسی فهمیدن فنی متماتیکا، فنی طبیعت شناسی برای او خیلی مساعدت کرده است. How are you? Great job. Can you tell us about your friends? This my best friends and Musab. This my best friends Abu Bakr. Nice. This my best friends. هر بار که مصعب جان در عرصه بین الملل در مسابقه های سطح گوناگون شرکت می‌ورزد و پرچم جمهوری عزیزمان را بالا می‌بردارد، ما هیئت پداگوژی مکتب بین المللی قلم خرسند می‌شویم. همچون قشر جدا نشونده جامعه امروزی تاجیکستان در دل افتخار میکنیم که چنین خواننده داریم، در دل افتخار میکنیم که چنین شهروند جمهوری عزیزمان میتواند که در قطار دولت‌های ابرقدرت رقابت‌های گوناگون و رقابت‌های فینالی را انجام دهد و ما بارها شاهد گردیدیم و بارها مصعب جان از دستاوردهایش برای ما نقل کرده است. حتی لحظه های خاطرمانی که مصعب جان برای ما نقل میکند، رقابت های فینالی، رقابت های برآمدن به فینال، خیلی ما اون را با شوق و ذوق گوش میکنیم. حتی خوانندگان هنگامی که مصعب از مسابقه های بین الملل برمیگردد در اطراف او حلقه میزنند، گوش میکنند و این باعث افتخار ما است. من روبری صنف مصعب جان هستم و روانشناس مکتب نیز هستم. با مصعب جان فنی منطق رو درس میدم، فنی متماتیکا رو درس میدم. مصعب جان نه فقط یک بچه فعال، نه فقط در ورزش است و بچه نمونوی در آداب و رفتارش می باشد. برای اینکه همه وقت ما او رو همچون نمونه رفتار، نمونه یک دانش آموز، یک شخصی با مهر، با مهربانم دیدن می توانیم. برای اینکه همه وقت در درس ها با آدابانه مناسبت می کند، در رفتار با همسنفانش باشد، با اهل معلمان باشد، بسیار مهربان است. من مصعب جان همچون یک ورزشگر می بینم، لیکن برابر این وضع یکی از بچه های الاخوانی مکتب و صنفمان هم به شمار می رود. برای اینکه همه وقت در المپیاده ها باشد، در خونیش باشد و جایهای نمایان رو میگیرد. یکم هم گویم که می شود برای اون که وی همه وقت تیاری می بیند، همه وقت در درس ها همه وقت وی هست، شوقمند هست، زبان آموزیش بهت خوب است. آرامانه خوب حرف میزنه با زبان روسی، انگلیسی، اساسا انگلیسی خوب فکرش را خوب بیان میکند. یعنی من باوری دارم که مصعب جان در آینده یک شخص موفق و نمایان می شود، هم در نقطه ورزش، هم در نقطه مثال علم و دانش. بعد از انجام درس‌های مکتب مصعب قدم به خانه می‌گذارد، اما استراحت برای او تنها یک لحظه است. او می‌داند که قسم مهمی روز هنوز در پیش است. با مسئولیت خاص لباس ورزشی خود را آماده می‌کند. فکراً به تمرین می‌گذارد و باز یک قدم دیگر در پیروهای آرزوهایش می‌گذارد. چون در بالا قید کردیم، مصعب زیر راهنمایی مربی تجربه‌دار دالر تیورایف تمرین می‌کند. مربی که
барои ӯ танҳо омӯзгор нест, балки роҳнамо, тарбиятгар ва намунаи ибрат аст. дар ҷараёни машқу тамрин мо равшан мушоҳида кардем, ки Мусъаб бо ҷиддияти хос, бо диққати комил ва иродаи қавӣ ҳар як машқро иҷро менамояд. ӯ мекӯшад, ки ҳар гуфтаи мураббиро бекамбудӣ дар амал татбиқ кунад, зеро медонад маҳз ҳамин дақиқкорӣ калиди пешрафт аст. мусаб вақте ки хурд буд бо хоҳиши падару модараш ба толори варзиши мо омада буданд. аз сабаби вақте ки ҳатто хурд буд, мусаб хеле завқи зиёд дошт ки машқ кунад, бо мо тамрин мекард, хеле тамринҳои хуб бо хоҳиши худаш мекард ва аз сабаби хурд буданаш ба ин нигоҳ накарда бо мо ба бисёр мусобиқаҳо сафар кардааст ва агар хато накунам ҳамаи мусобиқаҳое ки мусаб бо мо рафтагӣ фақат якум ҷой гирифтагӣ. ба хурдии худ нигоҳ накарда хеле завқи зиёд дорад ки машқ кунад, дар мусобиқаҳо бисёр кӯшиш мекунад ки ҷойҳои якумро ишғол кунад ва дар оянда мехоҳам ба мусаб таманниёт орзу дорам ки мусаб ҷои якумро фақат гирад ва чемпиони ҷаҳон шавад. дар як ҳафта вақте ки мусобиқаҳо набошанд, мо дар як ҳафта 3 бор тамрин мекунем, аммо пеш аз мусобиқаҳо қариб ҳар рӯз тамрин мекунем. бале дар ин симстон бисёр кӯдакон мехоҳанд ки бозӣ кунанд, бо дигар дӯстонашон бозӣ кунанд, аммо мусаб ба хурдии худ нигоҳ накарда дар мусобиқаҳо ҷиддӣ тайёрӣ мебинад ва хеле тамринҳои хубро мегузаронад. ҷавобан ба ин талошҳо мураббӣ низ аз тамрин ва рафтори шогирди навраси худ изҳори қаноатмандӣ мекунад. ба ақидаи ӯ Мусъаб на танҳо истеъдоди хуб, балки ахлоқи варзишгарӣ, интизом ва эҳтироми баланди мураббиро дорост. Далер Тюраев бо боварӣ мегӯяд, ки агар ҳамин рӯҳия ва заҳмат идома ёбад, дар оянда Мусъаб метавонад ба яке аз қаҳрамонҳои ҷаҳон табдил ёбад ва номи Тоҷикистони азизро дар арсаи байналмилалӣ баланд бардорад. бо ҳамин натиҷаҳо ма умедворим, ки агар ҳамин оянда да машқ кунад, чемпиони ҷаҳон, ман мехоҳам ки чемпиони ҷаҳон кунам, бо як бор не, бо чанд бор агар шавад. пайроҳаи Мусъаб Ҷобиров дар ҳамин ҷо ба анҷом намерасад. баръакс, маҳз аз ҳамин нуқта марҳилаи нав оғоз меёбад. марҳилае ки дар он заҳмат бештар, масъулият сангинтар ва ҳадафҳо баландтар мешаванд. Мусъаб имрӯз дигар ҳамон навраси оддӣ нест. ӯ варзишгарест, ки роҳи худро мешиносад ва ба оянда бо бовар менигарад. ӯ боз ҳам ҷиддитару бештар машқ мекунад. ҳар як тамрин барои ӯ қадами сӯи орзуҳост. ҳар қатраи арақ нишони талош ва ирода. Мусъаб мефаҳмад, ки қуллаҳои бузург танҳо ба касоне насиб мегарданд, ки аз душворӣ наметарсанд ва ҳар рӯз худро мағлуб месозанд. пайроҳае ки бо меҳнат, сабр ва орзу сохта мешавад ва мо бовар дорем, ин роҳ ӯро ба қуллаҳои баланд мебарад. пайроҳа роҳест аз орзу то қаҳрамонӣ.